615,000 сомонӣ нархи ин ду хонагаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе дар Домпеча ҷойгир мебошад. Балкон ҳам дорад. Бинед чӣ қадар манзараи зебои маркази шаҳрро аз тирезаи хона дида мешавад. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Домпеча ҷойгир мебошад. аз ин тараф чорраҳаи Душанбе плаза, инҷа худи Домпечат ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ мана ҳамин тирезаҳои хона мебошад. ворид мешавем ва марҳамат худи хона. инҷо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷра. ду хонага мебошад бо масоҳати умумии 35 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ. хона бо таъмири нав таъмин аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. маркази шаҳри Душанбе, Домпечат ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад, ки хона балкон ҳам дорад. ва бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз тирезаи хона дида мешавад. нархи хона бошад ҳамагӣ 615,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. ҳатман фикру худатонро оиди ин хона дар комментария нависед. то боздид ба рӯи кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман дар омада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар дар омада обуна шавед. дӯстони азиз.